хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 28 ноябр дар Паём ТВ. Тоҷикистон барои ҷалби маблағи иловагӣ ҷиҳати рушди соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва дастгирии буҷети давлатӣ ба созмонҳои байналмилалии молиявӣ дасти гадоӣ дароз кардааст. То охири соли ҷорӣ дар доираи 10 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба имзорасии созишномаи нави қарзию грантие ба маблағи 434 миллиону 500 ҳазор доллари амрикоӣ пешбинӣ шудааст. Дар ин бора вазири молияи Тоҷикистон Файзиддин Қаҳҳорзода зимни як ҳисобот ба Маҷлиси намояндагони ҷумҳурӣ хабар дод. Ба гуфтаи ӯ, маблағи иловагӣ барои рушди соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва дастгирии буҷети давлатӣ ҷалб карда шуда, ҳамкорӣ дар ин бахш бо созмонҳои байналмилалии молиявӣ ба роҳ монда шудааст. Дар 9 моҳи аввали соли равон Тоҷикистон наздики 324 миллион доллар қарзу грант ҷалб кардааст, ки ҳудуди 92% ба кӯмаки бебозгашт, яъне садақаҳои созмонҳои байналмилалии молиявӣ ба Тоҷикистон рост меояд. ҳудуди 19 миллиони дигар ва ё 5.6% қарз ва 7 миллион доллар каме бештар аз 2% саҳми ҳукумати Тоҷикистон мебошад. Оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо фасод дар санҷише дуздии 7 миллион сомонӣ музди меҳнати кормандонро дар корхонаҳои давлатӣ ошкор кардааст. Зимни муҳокимаи иҷрои қонун дар бораи буҷети соли 2022, ки ҳамин моҳ дар парлумон баргузор шудааст, санҷиши кори муҳосибони 27 корхонаи давлатӣ дар 15 шаҳру ноҳия нишон додааст, ки дар ин ниҳодҳо 7 миллион сомоние, ки барои музди маоши кормандон пешбинӣ шуда буд, бо роҳи сохтакории асноди муҳосибӣ аз худ карда шудааст. таври нашрияи расмии парлумон Садои мардум хабар медиҳад, Сулаймон Таблакзода, муовини раиси Оҷонсии назорати давлатии молия ва мубориза бо фасод дар Тоҷикистон, дар як баҳси парлумонӣ ба вакилони парлумон гуфтааст, ки ин ҳолат ҳангоми тафтиши шӯъбаҳои бонки давлатии Амонатбонк ошкор шудааст. Гуфтанист, нафақаи шаҳрвандон, маоши кормандони ниҳодҳои давлатӣ ва пизишкону омӯзгорон тариқи Амонатбонк пардохт мешавад. Як санҷиши дигари Оҷонсии зидди фасод ба гуфтаи мақомоти ин ниҳод дар 246 иdoраву корхонаи давлатӣ беш аз 76 миллион сомонӣ зарари молиявиро ошкор кардааст. Аз ҳама беш ин зарар дар ниҳодҳои марбут ба вазорати маориф, тандурустӣ, фурудгоҳ ва идораҳои барқ сабт шудааст. бақияи қарздорӣ аз андоз дар Тоҷикистон дар давоми моҳҳои январ-сентябри соли равон ба андозаи қариб 264 миллион сомонӣ афзоиш ёфтааст. ҳаҷми қарз аз андоз дар Тоҷикистон ба ҳолати аввали моҳи октябри соли равон ҳудуди 1 миллиарду 100 миллион сомониро ташкил додааст. дар ин бора мақомоти андози Тоҷикистон хабар дода афзудааст, ки ин нишондиҳанда дар муқоиса бо аввали сол қариб 33% ё 264 миллион сомонӣ афзоиш ёфтааст. нархи арз. Бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 28 ноябр эълон кардааст. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 16 сомониву 35 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1021 сомонӣ арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1058 сомониву 67 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон 1752 доллару 18 сент муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad Futures Лондон 83 доллару 84 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswitgrad Oil New York 76 доллару 55 сент муомила шуд.